салом алейкум дӯстони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо. меҳмоное ки тоза пайваст шудан ба канали мо, шумо низ хуш омадед дӯстони азиз. имрӯза влогро аз ҳамин харидҳо сар мекунем. хона имрӯз бегарм рухат ной буд. очаҷонмона хайрот кардем, гуфтем як куртови овакӣ кунем. куртови овакиш акн медонам беҳад таъриф мекунам. очам бениҳоят дӯст медорад. гуфтем имрӯз як куртови овакӣ мекунем. барои ҳавай рафта инам хали харидо гирифтам. райҳон, гашничи, пиёза, чизе ки дар кор буд барои ҳамин куртов гирифтам. бо як майдачаи дига гирифтам. бигем помидору бодринг, камта мева барои кӯдакора. баъд инам хали йогурти агушай, ба салимира фотима бениҳоят дӯст медорад. як салими гирифтам. ба яктен хали алифки ҳами бениҳоятам халиш ба маззаҳа якта ай гирифтам. акр тайёрӣ ба куртов кунем дӯстони азиз. фатирма уже кадагиям. ина фатирим тайёр шид. зелинома майда кардам. бигем ҳамара майда када реза кардам. аквай мекунем. селен мечошем. инам хе даболош тафлини масла руған зафер набуд. инам хали кадем. кадами хуб доста бошаш чой таом ба мо низ ҳамчунин. имрӯз саҳар кати хамир кадаги будам. инам хали икарат нонои калон калона кардам. амхали нонои бигем ранги килча кардам. онон бениҳоят молоимаки хушрувак омаданд. икарат на руған на вай андохтам, на тухм, на шир, ҳама вақт ман меандохтум. икарат наандохтум, фақат ина миқдор вақти тамом каданам камакак руған андохтум. да вақти ваям ихе обични ҳинами ову намак, дрожба, ами дрожжи свежи кати кадам. дрожжи свежи нонам хемолоимаки хушру мекуна. ба хамирам хачам молоимак буд. намехедран шабнечхе колука ки хушрувак омадай. акози мегирем ира чорташа мемонума, боқи мондаша замарозит мекунам. ҳар рӯз дута буроварда хурдан мегирем. дӯстони азиз, холоса бачаҳом торт гуфтан. надонистам ки чӣ кор кунам. тамоман ҳолати магазин равим набуд. хаши магазин равӣ бигем. ба 2 дона торт, ба 2 дона тухм инам хали тортча кардам бигем. хай сметана аз гӯшони молоко буд. тухмам кам буд. ҳамиха гирифтам 2 дона тухма ранги бисквит карда пухтам. як қабати дигаша печин кардам бигем. як қабати дигаша банан и бигем як 3 соат шид карданма. да холодильник истод. зивай мекунем. як ҷоя мебинем ки чӣ ҳали омадаи и торти ба 2 дона тухмима. ҳами қавати болои болоша вай кардам. бигем печин кардам. дама байнаш азима гирифта давайдам. дама байнаш бигем вай гирифтам. банан анаин болои болош печинаи вайш бисквити бигем ки вай средни. инам хе омад. ба маза метова ҳозир мебинем чашида мазашам. сакта билка гирам. намехе бигем беҳад молоимаки хушру омадай. бениҳоят ба мазаи хушру омадай. аз ҷои буд мазаш маҳфуз шид. агар бемаза мебуд аниқ мегуфтам ки бемазае, не ки дар асл ба мазае.
گفتم که همشه به نوار بگیرم یا که بزه بیایا این قدر مهنتی ویدیو کنیم هیچی. در درونش بگیم که نیم استکان شکر، دونه تخم، یا قشق کلون سمیتانا کتی فقط امی коржикчай майдача тайёр кардам. сметанаву згушони молокора просто амихе гирифтам ба ядигариш якҷоя кардам. як дона бананам ва тинакак реза кардам, ҳамихе да болош чиндам, ай болои болош пичина ҳамихе қабат мондам. бигем крема ай болои пичино рехтам. инамиш вай кати як дона шоколада кати крошка кардам да болош. не маълумай ки инам болои болош ваяй пичинай. некин бисквит ба мазачаи хушруак омадай. тавсия метим рӯ ҳафтода нашавен ранги ма агар тухмам кам бошад дар хона. бачаам ки пурсид акне гуфта натонистам, гуфт оча торт хеста анам хали торт кардам бигем. чхалай торт муҳаммад? Вкусный. Мама, вкусный. Понравилось? Мягкой? Да. Супер мягкий. О, супер даже мягкий. Диде тамошабинани азиз. салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз рӯзи дигарай. хостам дар давоми ҳамин влог якта ҳамаша кунам. имрӯз рӯзи дигарай. инам халима манту кадестам. якта кадуча гирифтагӣ будам. нимша самбуса кардагӣ будам, агар дида бошен дар влогҳом. иша хостам ки манту кунам, барои ки чизе ки ҳами чӣ бигем ба ҳами кадуҳои ма бениҳоят дӯстш медорам. бисёриҳо ҳам нависанд ки мо низ аввал каду баъд гӯшта дӯст медорем. ман ҳам ҳамин хелам. шир каду бигем чизе ки ба ҳами кадуҳои бениҳоят дӯст медорам. дута зволача гирифтам, якташа ҳам хали вай кардам, манту кардам. ҳозир иша мегирам, манту мекунам. баъд бигем дар дуюм зволача майдачаҳа ки баъд буд хонума мо дар вақташ ами мехаридем мехӯрдем. ай бозоро ма дар бениҳоят маъқул буд. ба худу дар дурони ӯ гӯшт набуд, фақат инами дудона зелени дудона пиёз буд. бениҳоят ба маззаи ширин будан. бигем хостум ай ҳаму ёдҳои кӯдаким ба ёд оварда якта хонумачаи дига кунам. боқимондаи фаршам камакак озидаиҷа зиёдӣ мекунава. мегирам чизаш мекунам, хонумаш мекунам. камакак райҳона укробу пиёз майда карда дар дуронаш якта хонумаи майдак мешавад. дар иҷози ҳамаи ваёма зволома тинка када хушрӯ када мепечонам шона. фарш ҳамо каду бигем, камтар мурч, равғана ҳам хали чизо андохтагиам. баъд дар бораи ҳамин рӯзадорӣ якта саволо шуданд ки моҳи раҷаб дуруст нест, бояд ки намегирифтен. фикр мекунам ки моҳи раҷабам буд ё дуруст ҳаст нест, иша намедонам. ҳамин қашан медонам ки рӯзара кай ки бигирӣ дурустай, рӯзара кай ки бигирӣ камошавӣ надора, рӯзара кай ки бигирӣ ба фоидатай. барои ки аи дунё фақат ҳамин рӯзаву намоз мебарем. чанд қай намоз бихонем, чанд қай рӯза бигирем, ягон ҷои камиш надора. бо ҳатто ки мо зан ҳастем ки бениҳоят қазоиҳои бисёр дорем. мақсад вақти таваллудкунӣ, вақти вазбинӣ гирифта натонистагием, ҳамора бояд ҳамаи ӯ дар гардани мо қарзай, бояд ҳамаша ҷобаҷо биёрем. лекин дар ҳамин духтара ма вазбинам будам, ҳама вақт бигем рӯзама гирифтам, рӯзам ҳама вақт бигем чӣ буд нахӯрдам. дар ҳамин вазбиниём рӯзадор будам. инам ха дӯстони азиз, бинем майдача ки хушрӯча аст, чиқа мозула киш тиннака ки хушрӯ омад. ҳама киша мидилисти киша чайни хидак мон печондам. дар иҷа зволача ки майдача буд бигем да тиннаки тиннакиш кардам. амхе равған молида ки фарша мечошуму мепечонам.
ана миха дӯстони азиз мантуҳои мо тайёр шуданд. Кадоме хурдеста боша иштиёи таом ба мо низ ҳамчунин. Раҳмат ки видеои моро тамошо мекунед. Раҳмат барои комментариҳои бениҳоят хубтон. ҳазор раҳмат. худованд аз ҳамаи шумо розӣ бошад дӯстони азиз. То наворҳои оянда худо нигаҳбонатон.